ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои мо. хеле хабари нохуш ҳалокати овозхони маъруфи тоҷик Баҳром Ғафурӣ дар садамаи нақлиёт. Садама шабона рух дода, автомошине ки дар он сароянда ҳузур дошт ба КамАЗ бархӯрд. шаби гузашта тахминан соати 4 субҳ дар хиёбони рӯдакии шаҳри Душанбе наздикии донишгоҳи омӯзгорӣ садамаи нақлиёт рух дод, ки бар асари он овозхони маъруф Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат расид. тавре ба Азия Плюс аз ВКД Тоҷикистон хабар доданд, автомошинаи тамғаи Ленд Крузер, ки дар он сароянда ҳамчун мусофир ҳузур дошт, ба автомошинаи тамғаи КамАЗ бархӯрдааст. зикр шуд, ки Баҳром Ғафурӣ аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар роҳ ба бемористон ҳалок шудааст. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар деҳаи Мавлонои ноҳияи рӯдакӣ Собиқ Лелин таваллуд шудааст. таронаи аввалини худро бо номи «Парешон шуди Айдил» ӯ ҳангоми соли аввали таҳсилаш дар донишкадаи санъат сароида буд. мо аз номи аҳли гурӯҳ ва канал ба хонаводаи Баҳром Ғафурӣ ҳамдардӣ баён карда гуфтанием, ки худованд рӯҳашро шод гардонад ва ҷойакаш ҷаннати ҷовидон бод.